Ассалому алайкум, бародари азиз. Марҳамат, электролабочаи мини овардем. Бародари азиз, ин лабоча литиони аккумулятор аз 3 сол то 5 сола хизмат мекунад. Ҳар сол яъне алиш намекунем. Бародари азиз, ина мана марҳамат. Рӯл дорад, рӯлош мягкий аст. Табло, прибор ҳамаша нишон медиҳад. Задни вид камера ҳам дорад. Ина марҳамат бародаро. Инҷа печка, нейтралка пеш меравад. Дар инҷа бошад фонарик, вентилятор дута, люкаш ҳаст. Тормоз, газ, ҳамаш қоидави аст. Мақсад комплектатсияш зур, 5 болта, кузоваш 1.80 ба 1.10 мебошад. 4 ҳисор, 4 пружин, 4 амортизатор, тормозҳои жидкисни дорад. Мягкий аст, мотор мис бародаро. Гарини зур. Заказ мекунем, тамоми ҷои Тоҷикистон доставка карда метавонем бародаро. Боз ира метавонем гибридшам заказ кунем.